ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ 01 мардуми дураи ватан, нафарое ки моро ҳаррӯза ба хотири харид кардани мошинои арзон тамошо мекунед. Имрӯз 7 октябри соли 2025 сол навори мошинҳои фурӯшӣ 13 дона техника аз Сайдустон пешкашон мекунем. беҳтарин техникаҳо, мошинои арзон дар видеои имрӯза дар канали Саудо ТВ. баъдан дӯстон барои қабули реклама, хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат чизе ки боша дар ҳамин ватсапи рӯи экран рӯи кунед, суратоша, маълумотоша, видеоша реклама карда фурӯшта мегузорем. Дар ютуб, тикток, инстаграм, телеграм ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда фурӯхта кортона ба орхив расонем. фикротона комментария кунед. ба хотири пешрафти ҳамин канали ҳамин Саудо ТВ ҳама каса бачаҳо аз души дастгирӣ кунед, яктаги лайкҳоро монед, подписатсия кунед, видеоро сар мекунед то охир тамошо кунед бачаҳои азиз. нафарое ки аз ютуб наворҳои Саудо ТВ-ро тамошо карда натонистесен, пас ба телеграм канали Саудо ТВ гузаред. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар ютуб мегузорам дар ҳамин телеграм канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. нафарое ки дар Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан доред, борҳои ҷамъ карда дошта бошед, ширкати грузоперевозки Акай Хуршеда тавсиятон мекунем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш худом баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд бачаҳо. борҳо бурда мешавад. Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Рӯғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалӣ, Калхозобод, Уялӣ, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯй мекунанд. марҳамат аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акай Нозим муроҷиат бикунем бачаҳои азиз. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшии имрӯзамон. Opel Astra F. Astra F-ка дар кузови хечибек астае ки мордои нав солои кӯнаш неста бачаҳам. Ай 96 исо то 98 ино мақсад солои навша дохил мешаванд. F-ка хечибек дар шаҳри Турсунзода Регарда қарор дорад. чӣ хел мебинед ай учёт снимат кардаги навоздах транзит тайёр. солаш 96. хуб моторча 1.6 коробкача механика, газ плюс бензин, краска тоза, ҳолати нахаду техникида қарор дорад. хуб савдо мешавад срочно. 4 баллон нав дора, утилизатсия дора, ходовой где-то садпоизай, мотор коробка садпоизай, газ бензин 33000 сум мега. бо арзон мешавад. фақат аз номи канали Саудо ТВ ҳамроҳи соҳибмулк дар рӯи экран рақамош мондагием, метавонед занг занед. бачаҳо лайкҳоро монед, подписатсия кунед, фикротона таги комментария ҳатман нависта монед бачаҳои азиз. мегзарем ба дуюмин грузовои ройкагӣ. грузовои Форланди арзонак ҳастад бачаҳо. хеле нархҳо редка мешавад. акада сум дарко ба ҳам хотир дар реклама мондаш ки ма бояд камбудима ҳал кунам. грузовои Форланди фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. солаш 2012 бачаҳо. ҳами кузов тунка ки аст ба ҳам хотир камтар ов задаги ба ҳам хотир чо кадай, яъне ки занг задай, не ки тозаҳакай. дар шаҳри Ҳисор солаш 2012 мошин як даста, утилизатсия дора, мошин транзит тайёр, навоздух алиш мешава. варианти алишро пешниҳод бикунед. рақамҳои дастии ватсапи соҳибмулк дар рӯи экран мебуроям. ҳозирашта мега ҳамин саста, яъни 65 мегем. шумо мини дулан бо 65000 мини дулан харидесен. и просто шӯхӣ нест бачаҳо. фақат акада одамои серьёзни занг занед ки беҳудаву баҳуда нороҳатшо накунед. грузовои Форланди 65000 солаш 2012 бачаҳо. солои навша ки фурӯхта мешавад 65000 дар шаҳри Ҳисор. марҳамат фақат одамои серьёзни ҳамроҳи ака аз номи канали мо занг занед. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A. Vectra арзон хоҳишкаргиҳо ҳамҷаен ку дастора бардорен. дар ноҳияи Ёвон солаш 94 фақат бензин қатъи ҳаракат мекунад. Vectra AI 94 выпуск. меган ки мотора нав кардем. нав мошинда
мотори фасонш кадом мега неки сум дар кор мефурӯшимш мерава кадоме мегира ошишава 17,000 сомон Opel Vectra A дар ноҳияи Вон. мотор 1.6 коробка механика бензини холӣ. ҳолати хуби техникӣ нахаду. WhatsApp шонда аз думи мо метонен прямои занг бизанем ёки рақамои русияҳай ба номерои Россиям занг зада метонем бача азиз. мегзарем ба чорумин техникаи фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузифи седан. дар кузифи хетчбек. солаш 92 22000 сомон алиши вариант. ҳичи нагуфтан, фақат фурӯшӣ, бензини газ, объёмаш 1.6 механика. срочна фурӯшӣ 1 сола ҳуҷҷат, утилизатсия 1 умра, краскаи нахаду, яъне ки и краскаҳо бачаҳо хадавояна. нахаду гуфтем. хоб 22000 солҳои 92 ина марамат, неки краскашаш тозаҳак будааст. рақамҳои соҳибмулкда занг зада маслиҳат кунед бигиренеш. лайкҳоро монен дӯстон азиз, дар канал подписатсия кунед, фикротонро комментария кунед. аз кадом маркаи мошин шумо да маъқулай, любители кадом мошинен, таги комментария нависен. аммо мошиндоро моро тамошо мекунен, охи роӣ кунанд мо реклама кунем, шумо бихаренеш. нависен таги комментария фикротонро. мегзарем ба панҷумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra F солҳои 95, ноҳияи Фархор, мотор 1.6, газ плюс бензин, объёмаш 1.6 коробка механикаи 13000 сомонӣ. 1 сола ҳуҷҷат, 1 соли дигар танировка мега. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега дӯстон азиз. мотор, коробка хадавои ҳамаш садай. мақсад да гапам ҷавоб метон мега соҳиби мошин. 95 сол, 32000 сомонӣ, бензини газ, мотор 1.6 коробкаш механика. одамое ки ин ҳами хеле мошинода эҳтиёҷ дорен, аз думи канали ма метонен прямо биромада занг бизанед бачаҳо. любители маркаҳо бениҳоят сафҳошон зиёдай. занг зада пурсон шин. мегзарем ба шашумин техникаи фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузифи караван универсални автомашина. солаш 98, дар шаҳри Душанбе 26500 сомонӣ, газу бензин, мотор 1.6 коробкаш механикаҳай, пробег 254875 километр бача азиз. коробка передачи механика будааст. гази бензин, мотор, хадавой садай, ҳуҷа утилизатсия дора. муомилаи соз нашуд, нарх ҳозираша 26500 гуфтесанд, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳибмулка мегзорам дӯстон азиз, боз далши маълумотша бигирен. дар канал подписатсия кунен. ҳаррӯза навор дорем бачаҳо азиз. 3 рӯз 4 рӯза як бор мошин мегзорем. пашти ҳаррӯза як рӯз пас хонаҳоро навор мекунем. гузарен профил главни ютуб зурен, тамошо кунен ҳаррӯза видеоҳои хонаҳоро. мегзарем ба ҳафтумин трактори фурӯшӣ. трактор МТЗ 80 равон кардан ки солаш 98 бачаҳо азиз. дар ҳолати хуби техникӣ дар шаҳри Бохтар, қурғани Пешинада қарор дорад бачаҳо азиз. 4 та балон нав плюк дора, нарх 50000 сум. ёк не бачаҳо чӣ хел састаяни зуро навакай пачка акай 50000 хеле нархҳо дӯстон редка башава. медонен чӣ як гап пайда ами мода ҳамо одамои муроҷиат мекунанд ки срочна техникаҳошон хонаҳошон фурӯшай. ва вақти дар канал подписатсия кунен, бовар дорам ягон техникаи, ягон хонаҳай, заминай, мошинай, квартирай мегирен. иншоалло мо ба ами боварӣ мегем, чунки ҳаррӯза мо дар роӣ мекунам ку ҳаррӯза бо тамошо мекунанд савдо ҳамин хариду фурӯш дар канали мо мешавад. телефони соҳибмулк мегзорем, занг зада бигиренеш. мегзарем ба ҳаштумин мошини фурӯшӣ. Opel Astra G астае ки солаш 99 бача азиз. 99 сол, газ плюс бензин. ина газиш дақафош, ина морда қаду қомати зур, мордои фасон, 99 выпуск дар шаҳри Душанбе. мега ки 41000 мегем, ҳозираша 41 та, яъне ки фикр кардем мондемаш камбеш савдо мешавад. ами 40 поён бениҳоят нархи зур айда. я Astra G бача азиз.
объемش 1.6 коробка механика, моторчашон простой, хеле инжектор 16 не мотори простой қатия, ба хотир камтрек арзонтарак. газу бензин 41000, 1.6 простой, состояние хубай, ходовой созай, баллонош средний, мотор қоидави газ бензин кор мекна. خلاص زنگ زنه утилизация документот то моҳи май 2026 аст. мегзарем ба нӯҳумин трактори фурӯшӣ. дута тракторро равон карданан, нигоҳ кунед чӣ хеле. трактори T28 аст ки дар ҳолати хуби техникӣ дар ноҳияи Ёвон аст. 15000 бача бепулш кардан. 15000 сомон трактор T28. ин амана дигириш ай пишти дивизиони пая мекашӣ, сабан мекашӣ, каҳ мекашӣ, пахол мекашӣ, чӣ коре мекунӣ далчи кори акаҷоне ки мехариш. 15000 сомонӣ муомила дорад. рақамҳои WhatsApp дасти соҳибмулк рӯи экрантон занг занем бигиренаш. 15000 бепулш кардан дар ноҳияи Ёвон. Ёвон темоли бачако дар уҷа мақсад чӣ хеле охи чем дига ҷо корбори зироаткориву пахта ва чиё бисёртар мо ҳамон тарафода бисёртар местем охи бача азиз. 15000 дар ноҳияи Ёвон занг занед. лайкора монен дар канал подписатсия кунед, фиротар комментария кунед. аз кадом маркаи техника дар корай таги комментарияда нависонда монем бача азиз. мегзарем ба даҳумин мошини фурӯшӣ Астраҷи Караван. Астраҷи Караван да биё бача арзонаш кардем. яки дер накунӣ. мордара бинен краскара нав кард ва фикрам ки соҳибмулкла занг занед. Opel Астраҷи дар кузуфи Караван солаш 99 шаҳри Бохтар Хурғани Пешина. нарх 48000 сомонӣ боз муомила дорад. газу бензин, моторча 1.6, коробка механика. хоб мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ходовои мотор коробка 100% мега. бо камтари дига муомила дорад. савдо даболои капоти ҳами Астраҷи. Астраҷи бошад дар ки ҷоҳай дар шаҳри Бохтар будааст. маълумоти праша дӯстон худотон бо занг зада ҳамроҳи соҳиби мошин чахчах кунед. 48000 сомон Opel Астраҷи дар кузуфи Караван бача азиз. мегзарем ба 11-ҳамин Opel фурӯшӣ. Opel Vectra. аҳай беҳай гӯш кунед мегем. Opel Vectra роӣ кардан ки солаш 97. объем 1.6, коробкаш механика. Vectra B. дути Б чика меген чӣ меган амоай карочи. хоб моторча 1.6, коробкача механика. ҳуҷҷат то феврал астай. ноҳияи Данғара 23000 сомонӣ марамат. успет кунед бигиренаш ки арзонаш монд савдо мешавад. 23097 сол Opel Vectra B бача азиз. рақамҳои WhatsApp-и соҳибмулк рӯи экрани шумо. занг зада боз адресҳои праша маълумоти бештар оиди ҳамин мошина метонен бигирем бача азиз. мошинотона видеонавор кунед. чем сурат видео, чем агар ки натонен видео када суратҳои тоза телефонотона баракӣ бигирем, баъд сурат гирифта мо дарои кунед реклама када фурӯша бигзорем. мегзарем ба 12-ҳамин Mercedes сечкаҷони фурӯшӣ. сечкаҳо гарени хадавоянда ҳами солҳои кӯна бошанд, не ки нархошон гарени қиматай, чунки Mercedes ай. ира одами ҳайкагӣ медонад чӣ маркаи мошинай. солаш 94, мотор 1.8, коробкаш механика. гази бензин дар ноҳияи Ёвон қарор дорад бача азиз. 42000 сомон краскаи сафеди сечка Mercedes. ина марамат мошини вазмин мягкӣ. ҳами ҳай мекунӣ ҳамун чуқурпастия ҳамара мегӯи як намуд рафтасам. чуқури зур мақсад ки ҳам мошинча вазминай хишру мекашада. хоб WhatsApp-и соҳибмулк рӯи экрани шумо 42000 бо камбеш муомилаи зуро. занг за маслиҳат кунед бигиред. ма фақат навор мекунам дӯстон чизе ҳаст, чӣ адреси ҳаст, чӣ сурати видеое ки соҳибмулкҳо роӣ мекунанд, мо ҳамаш ҳамон хел мемонем да ҳамон хел мехонем. хеле не ки ай пеши худмон ҳар хел мисол гапҳои ҳамин мошина яъне ки худмон мегӯем хеле зуд. чизе ки ҳаст ҳамон хел пешкашро мекунем. мегзарем ба 13-ҳамин грузавои газели фурӯшӣ. газели фурӯшӣ грузавои равон кардан ки солаш 2000 дар ҳолати хуби техникӣ. бортош мега заводскояй ай худчай. ҳуҷа утилизация надорад. ноҳияи ҷалалиддини Балхӣ нарх 18000 пашти бепул. ина марамат аз нӯми канали мо ҳамроҳи ака занг зада чахчах кунем бигиренаш. грузавои газели 2000 18000 сомонӣ. марҳамат
پرسان شندالجی. خب دوستان برای رکلام چیزی باشه خانه زمین ماشین کوارتیر در واتساپ روی کنید رکلام کرده فروش بگذاریم. چیزی که روی میکنید در یوتیوب تیک توک اینستاگرام تلگرام و دیگر سایت رکلام کرده فروش میگذاریم. یک لایک کنین در کانال подписаться سکنین کدام مارکا تکنیکا در کره در تگ کامنتر نایسونامون زنده باشین. دوستان رحمت به همتون که ما را تماشا میکنین تا نواری بعد نختونا احتیاط نمیشه عزیز.